ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарони чорвопарвар. Мана баъд аз якчанд моҳи танаффус боз ҳам иншоалло аз Беларус биқои нав омад. Ина якум партия. Ин видеора ҳатман яктаи лайка монед, яктаи комментарияи хуб. Баъдан ба бародарони чорвопарвар роҳӣ кунед. Дӯстони азиз, иншоалло ҳозир фурӯвардан сар мекунем. Дар давоми видео ҳамаи маълумотоша метавем, нархи навош, синни солаш ва дигар маълумотоша. خریدارا باشه نه رقم ها در روی اکران می شود. 4 رقم موندگی می آوره. زنگ میزنید، تلفن، واتساپ همش هست. کدام میده چند تا در پره پاس رفته ای فیرما گرفتن میگیره. لایک های یاد نبرید دوستان عزیز، نوره تو خوب تماشا کنید. نباشه ما نوره سر میکنیم. дӯстони азиз, барои мардуми чорвопарвар драбилкои универсал оварда мондагием. Истисоли Ӯзбекистон фирмаи Алтимур ҳар якаш 4таи насадка дорад. 2 та барои алафай, 2 та барои дон. Драбилкои оҳани ғавз қатӣ махавикдор молоткови 24 корчага. ҳам алафи тар мезанад, ҳам алафи қоқ. Дон ҷугори суташ қатӣ бесута, гандум ҷав ҳама чира майда мекунад. дӯстони азиз, ҳамаш 220 ай розеткаи хона кор мекунад. мотори меднишам дорем, мотори алюминишам. Даставка ба тамоми ҷо ҳаста иншоалло. Раҳои дур боша даставкаш ба маслиҳат ай, раҳои наздик боша даставкаш бепул аз ҳисоби мо. И драбилко ҳам ёнбош када зада метонед, ҳам ростакӣ. баъд бародароне ки драбилкои арзон мепурсем, мана 450 драбилкои арзон мотори медни қатӣ, ино ҳам дар комплекти 4таи насадка доранд. 2 та барои алаф, 2 та барои дон. Ино ҳам хел ҳам дон мезананд, ҳам алаф мезананд. нархҳои драбилкои 450 3000 як мотори медни қатӣ. хоб драбилкои Алтимур бошад ай 3300 то 3800 сомона ҳаст марамат. баъд ҷодуҳои дастӣ дорем, корчҳои алмазни қатӣ 2 размерай 700 сума ва 800 сума. касида дар кора муроҷиат кунед. барои молу алоҳида рақам мондагием, барои аппарату алоҳида рақам. рақамҳоро перепутат накунед. дӯстони азиз, ана буқоро фурӯвардан сар кардан. буқои парводаи галштин аз Беларус омадагиай. як мошини махсус қатӣ скатавоз мегӯянд. дара ба қадри имкон алафу уша дода овардагиай. сиравноне ки дара моло бефара мешаванд, камкам вес мепартоянд. дӯстони азиз, мана касида дар кораи парводаи галштин бисёр кас мепурсид, ҳаракат кунед. мана ҳолати буқоро бинед. ҳозир ҳамаша мефурӯвам, бо айдуру нав нишон метаҳем. хоб синни соли бухо дӯстони азиз ай 6 моҳа то 1 солара ҳастай. 6 моҳаш камтарай, 5-6 та мумкин зиёдтар боша. 6 моҳаш камтарай. усунуш боша ай 10 моҳа 8 моҳа ҳам хел меравад то 1 солара. мана марҳамат. ино 100% барои зотгириям, барои бастанам, хурданшон, ино и парводара хурданшон беҳад хуб аст. шохтор, бешох, ҳамаи намудуш ҳаст. марҳамат. нархошон бошад дӯстони азиз, поча савдо ай. нархош поча савдо ай 15500 сомонӣ сар мешавад то 25500 сомонира. харидорои аниқ. рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. якбора 4 та рақам мондагӣ. муроҷиат мекунед. ватсап дора, прямоям кор мекунад. лайкҳо ёд набарояд дӯстони азиз. хеле ки гуфтам бисёр кас медона чанд вақтҳо ҳамин раҳо маҳкам буд, оварда наметонистанд. иншоалло ки раҳо бишуед. хоҳи ҳамиқа ниятҳои хуб қатӣ дар ҳаққи бародарони соҳибкор дуогӯ бошем ки раҳо ҳуй боша, ҳама вақт тенҷӣ боша. иншоалло омода мегира ҳамаи зотҳо. ин видеоро ҳатман ба бародарони чорвопарвар, зотпарвар роӣ кунед. ҳастай бародароне ки шахсан ба худам занг мезаданд, мепурсиданд парводаи галштин молои беларусия мепурсиданд. ҳавоёда видео бирасад. аз шумо хоҳиш.
комментарии хуб, яктаи лайк, ин мода мотивация мешавад, дастгирии канал ба ҳисоб меравад. Аз шумо ягон сум намеравад барои лайку барои комментарӣ. Фақат яктаи комментарии хуб ва лайк. тамошо мекунем дӯстони азиз. Мана айдорон ай пеш қафо ҳама тарафа хушрӯ аҳамият ден тамошо кунед. рақамо ҳаст, занг мезанед ё ки ай ватсап алоқа мебироед, мерен ай пеш дида харидорӣ мекунед. крупне бигирем бо арзонтар меғалта, якта дута боша бо маслиҳат мекунед. ҳамин савдоша чотки карда гирифтан мегирем. иншоалло ки бародаро чанд бор овардагиянд, гирифтагиҳо бисёр кас гирифтагия, иншоалло ки баракаи сахт ёфтагиянд. то ҳозира бонӣ кардаистанд. ҳастай бародарон ки занг мезананд, аям бародар гирифтагиам бонӣ кардаистем, мега буқои зур шидагиянд. ин буқора бисёр кас медонад, буқои тоннага мешавад. ино ҳоли аида калон мешавад, аида фарве мешавад, результати хуб метиҳад да мақсад. дӯстони азиз, мана тамошо кунед, харидорои аниқ алоқа бироед, канала дастгирӣ кунед ҳама вақт. баъд дар инстаграму тикток ҳам ҳаст. даромада ҷамъ дар канал обуна шида монед. саломат бошед дӯстони азиз. касе гирифт барака ёва, ҳамада барори кор.